Дальнейший, дальнейший, агар дар оянда ҳамин оператсияро намекардем, мегам мумкин мисалан ёзи агар чин сар намекардем, мумкин дар оянда ҳамун раги ки дар чи аст, ку мо тухмо мумкин бикафа ба зарар бирасад. Не, иҷа бин. Аку мега ки биен охе. Мақсад иҷа биен, но бибинем, барои ки уҷа дер кадистем. Ки дар Тоҷикистон намеоин шо ки. Аромаги зиқ нашиди? Зиқ нашиди? Зиқ шуда? Кира ёфтада? Козарота ёфта? Салом алейкум бародаро, подписчикои канали Аминҷон Про. Салом ба он бародаро, ба ҳамон рафиқо, ба ҳамон хоҳарое ки дастгирӣ карданд ҳамин канала, ҳамин апара дастгирӣ кардем. Абдулло моро нигоҳ дорад, мо худо хоҳад насиб бошад, рафтестем ба сари Абдуллора. Навигатормон 14 минути дига нишон додестай. Бози худо хоҳад мерем Абдуллора мегирем, Баленса мебарем. Бо давомша иншолло ки чизе мешавад видео када партофтан. Ина бародаро, пеши доми Аммо рафтистем, пеши доми Абдуллошон. Куҷо зиндагӣ мекунанд? До конца маршрута 100 метров. Ҳаминҷа да зиндагӣ мекунанд. Ин подъезд меброям. Ин подъезд меброям, аз мо инами ягон ҷода нестем. Ина бародаро, Абдулло ҳамроҳи модараш ай подъезд биромаданд. Салом алейкум, Назия апа. Абдуллоҷон чӣ хел? Хел молодец. Бишинен хай. Насиб боша, Баленса мерем инака. Гирифтем Абдуллора. Поверните направо, во двор, а затем поверните направо. Ина бародаро, омадем ба он Баленса. Абдуллоро овардем, намҷа он Баленса будай. Российский научный центр. На омадем онҷода, ина Абдулло қафои мошина ховай. Ҳози насиб боша мехезонем, медурем дуруни Баленса. Ина пашкамон, ина расидем Баленсада, насиб боша. Ҳози медурем Баленсада, бо навор када партофтан мегирем. Инҷода Абдуллора ай мошин фуровардем, рафтестем. Парковкада мошинмона мондем. Насиб боша ҳозир мерем назди ҳамон духтури як бародаре ки бо дастгирии ҳамин шахсият омадем. Салом алейкум ака Аминҷон. Саломатчо хуб. Раҳмат, худоро шукр. Чикор кунем, куҷо бираем? Мерем духтура занг мезанем, куҷо монем. Биё ин ҳозир ҳамин бародар насиб бошад духтура телефон мекадай, мерем медураем. Ҳа, ман хирсанд. Беҳтарин. Хуб, бо давомша бародарон мепартоем. Агар иҷозат мон бутан дар дуруни баленса ба навор гирифтан, бо ба навор мегирем, мепартем коғазоша ҳама тарафа тамошо мекунем. Салом алейкум дӯстон. Айрӯи одат ҳама вақт дӯстон бародарон мегӯем. Неки салом ба кулли мардуме ки моро бо ҳамроҳии Абдуллоҷон тамошо мекунанд. Дар байни модарон, хоҳарон, апо, додаро, апо ҳама ҳастанд. Аз ҳаматон то ҳозира мо дар балниса қарор дорем. То ҳаминҷаша аз ҳаматон миннатдорем ки бо мо якҷо будем дар паҳн кардани видео, саҳм гузоштем дар кӯмак кардан. Чизе ки набошад саҳм гузоштем. Ташаккури зиёд аз номи ман, аз номи модари Абдуллоҷон, аз номи худи Абдуллоҷон. Ҳозир балниса омагем, Калужский метро, улица, улица чӣ буд? Калужский 60 буд, 68 буд. Хуб, метро профсоюз, метро Калужская профсоюзная улица 86. Ҳаминҷа мақсад ки балнисаи калон дасе бо ҳамроҳии Абдуллоҷон омадем. Дар як ҷояги дӯстон моро танҳо намегузоред, мерем бо ҳамроҳии Абдуллоҷон медорем. Кӯчи меган дуогӯ бошед то ки Абдуллоҷон аз ҳамин имтиҳон, аз ҳамин вай гузарад. Ташаккури зиёд, моро ҳамроҳӣ намоед. Абдуллоҷон, Абдуллоҷон кам-кам гишнаи саҳари чӣ надам барои мақсад анализ гирифтан настроениеш нест. Иншоалло, иншоалло ки нағз мешавад. در شهرک مسکو پرتافتی مرا یک دست گلم در دست نامردانای. خب این جای اچرت در آمدیم، اچرت گرفتیم аллакай. Чандум рақамай? Рақами 17 ҳаста уҷа 07 оли уҷа наметавон наметаволи. Ҳамаҷа очра даштем. Абдуллоҷон ана Аймоги зиқ нашидӣ? Зиқ нашидӣ? Зиқ шуда? Чира ёд кара? Додарота ёд кара? Тез апоҷоно акаҷоное ки мебинанд тез ёрдам кунам, тез сиҳатше бираям пеши додарот. Додарота нако уҷа аката ё додарта? Додарта. Чӣ ном дорад? Чӣ ном дорад? Хоб дӯстон, ждат кестем очирадмона бо ҳамроҳи бародаромон. Ҳаминҷа омадем. Инами дӯсто қати якҷоягӣ қати ишора ки натиҷаша шумо да мегем. Ина қати Абдуллоҷон очират ждат кестем. Чанд дақиқа шид ки ждат кестем. Ина бародармон, ина дига беморо. Абдуллоҷон, ай ҳамада бисёр кира ёд кардӣ? Ай ҳамада бисёр кира ёд кардӣ? Кира? Додарота? Додароша ёд кард Абдуллоҷон. Иншоалло ба амри Худо Абдуллоҷона бо дастгирии якдигар тез сиҳат мекунем, хона равон мекунем. Ин ҳамиҷа оли апаҷоно, акаҷоно ҳама имрӯз тамошо мекунанд, ҳамаш тура дӯст медоранд. Нависондан, хонда метавонӣ ту? Наметавонӣ, а? Нависондан онҷа ки Абдуллоҷон ана бар ин Абдуллоҷона духтар тез сиҳатш кунен, тез пеши додарҷонош рава. Ҳамаш та салом мерасонӣ тари. Вале яке сиҳат шава Абдуллоҷон, ана ба сидқан ташаккур мегӯям, якҷоя ҳамашта. Ҳамин хеле? Молодец. Абдуллоҷон аз саҳар ҳеҷ даги нестан, гишнай, ана хуши гапзаниш намета. Бо мақсад бефара чанд қадар раҳ омадан. Абдуллоҷон, боз зиқ шидай. Иншоалло тез мешава, мегарда, тез пеши додарҷонош мерава. Ина навбатшон расид, офисарчон рафтоистанд қабулгоҳ. Доктор, очрати Абдуллоҷон расид барои қабул даромадан дурун. Хоб, мақсад бо ҳамроҳи як бародармон. Ҳозир натиҷааш чӣ мешава, мо ба шумо мефаҳмонем. Дуогӯ бошем дар ҳақшон, то ки аз уҳдаи ҳамин кор баромада битонем. Абдуллоҷона бо якҷоягӣ, бо дастгирии ҳамамон, мақсад умеде ки дорам, модар ки фарзандаш сиҳат биёвад ва ҳамин муродаш бирасад ва мо низ хушҳол мешавем, ки тавонистем як додарҷона мақсад ки дар якҷоягӣ кӯмак кардем. Абдуллоҷон, чо кардӣ? Омадӣ, биромадӣ? Чӣ гап шид? Чара хун шад, ҳеч нагуфт? Анализои хун шад. Анализои хун шад. Ҳозир, ҳозир гишна, ҳозир авони бере. Тез хун меяд. Анализош ҳамаш ҳаст, анализош чӣ буда, свежий буда. Хун тоза? Ҳамаш 100%. Ин гап ҳар каса бовар накунад, мегӯяд, он каса гӯш накунад. Аниқ? Дальнейший, агар дар оянда ҳамин оператсияро намекардем, мегӯям мумкин мисалан ҳозир агар чун ҳозир сар намекардем, мумкин дар оянда ҳамун раге ки дар чи ҳаст, мо тухмо мумкин бикафа ба зарар бирасонад, хунда зарар бирасонад. Фаҳмиде? Барои ҳамун сари вақт. Шумо просто гуфт дигар хел фаҳмидагӣ. Инҷо духтар мумкин гуфтага нашоди раге ки хунгар мегарда, ҳамунро гуфтага шумо раг кро фаҳмидагӣ. Мумкин ошибка фаҳмидагӣ бошад. Мумкин ки атак чиста? Атак ҳамаш 100%, ягон чи намебинед. Баъд мегуфт чи 40 рӯз баъд биен гуфт. Баъд иҷа тавбат кара намешта? Тавбат, короче, ҳами гуфтасам тавбат ҳамия. Баъд далиша ҳами ҷо меоӣ. Баъди 40 рӯз. Далиша ҳами ҷо меоӣ. Баъди 40 рӯз. Тоҷикистон рой ка ва Тоҷикистон. Бу Тоҷикистон бираванд, чӣ кор мекунам? Ҳам духтар, ҳам Тоҷикистон ҳам духтар, дар ҳамин ҷо фақат кор медсестра монда. Кор духтар нест. 40 рӯз подготовка барои оператсия. Бирав ҳамин кулоро куна биё, мо ӯзи кунем бибинем, агар ки варианте боша, мисол укол дору қади пас кардани ҳамин чи, ҳамин мисол чиё тухмуро пас кардан агар боша, далиш укол дору. Баъд дар Тоҷикистон ягон лечение нависон ки уҷа тавбат кунад, лечениша нависон? Навишта буд ки ёра мекунӣ баъди 40 рӯз. Баъд ҳозир шумо чӣ мақсад доред нака? Баъд Тоҷикистон чӣ хел мешавад? Тоҷикистон мега бреб кадом коғазро ҷамъ нишон дод? Ҳозир ҳамин кадомора додам? Не, не, не. Не коғазо буданд. Баъд оператсияша суму сангша нагуфта? Короче, гу ки гапи ҳар машиникора гӯш накунен, ягон кас занг шуда бовар накунен, чизе ҳаст фақат ҳамин 35 ҳазор гу як оператсияш. 35 ҳазор як оператсияш. Ҳамин максимум гу 35 ҳазор мешавад. Оператсия холиш. Хай допустим бо ҷои хоб чи сӯзох, ҳамин максимум дар райони 50 ҳазор мешавад. Дига ҳар каса гӯш накунен, гу хеле бовар накунен ҳар машиникора. Мақсад ана суми зиёдӣ расход накунен. Бараван ҳозир ҳамин суми даишон Тоҷикистон даҳам бигиранд. Мақсад ҷамъ шидан гирад, биёянд, баъди 40 рӯз агар Тоҷикистон ки бирай ку апа, ҳамун тавбата ки кини, ҳамун Тоҷикистон ҳамон оператсияро мекунанд. Як бор рӯзӣ мекунӣ. Иҷа бин. Аку мега ки биен охе. Мақсад иҷа биен, мо не, иҷа бин. Аку мега ки биен охе. Мақсад иҷа биен мо бубинем барои ки уже дер кардем. Ки дар Тоҷикистон меоем кӯдакҳома бубинем модар. Ба худо ғарибӣ дар ҳаққи ғарибо дуо кунем. Ҳадиси мо ҳеч намеояд. Ҳамин қадас ман омада кадесем. Худованд баракат касоне ки хайр кан ба ҳами фарзанди ман парвардигор ноумед чун накуна, фарзанддорро фарзанддор куна, ноумед накуна. Ҳеҷ вақт ай парвардигор ноумед нашем. Ман умед надоштам ки фарзанди ман ба ин дастгирии шумо инқадар кӯмаки худо расонде, хеле беҳтар шуда. Худо баракатон бида. Бачаҳои ғариба, духтарои ғариба парвардигор соқуман саломат баргардам. Баъдагор бо кӯмаки хайркуно ин садта 160 бо дастгирии шумо 160 000 кӯмаки шумо ёрдам ши. Худо баракатон бида. Ҳоло ин баъди 40 рӯз бо Тоҷикистон мем ва ҳамин ҷа оператсияш мекунам. Худои худовандон хайротона ба даргоҳаш қабул куна, ба дӯст муто ба душман хорто накуна. Ҳама вақт сарбаланд бошем ва ёфатҳои бад нигаҳбон боша. Парвардигор чӣ мақсаде дорен, муроде дорен, ба муродотон бирасен. Фарзанддортон куна, фарзандотона бедарду бетоб куна. Ҳама вақт Аллоҳи таоло аёфатҳои бад нигаҳбон боша. Модарои ғариба Аллоҳ нигаҳбон боша. Худованд баракатон кунад. Хона мера хурсандӣ ё не? Хона билет мегирем, хурсанд ҳастӣ ё не? Хурсандӣ? Раҳмат негӯй апо, акӯша раҳмат негӯй? Раҳмат калом ба ҳамае ки ёрдам кардан, а? Невра. Мешава, мешава. Қабула иншоалло ба ҳам. Сидқан лабошон табассум дар омадан. Гуфтем ки коре мекунем ки иншоалло модармон ҳамин ашкои ғаме ки мерезон, иншоалло ҳозир табассум дар лабошон ҳувайдо шидагия. Иншоалло ба ҳам и ҳиммат дастгирӣ ва одамгарӣ ва инсонгарии мо ай дӯстон агар 100 маротиба аншава, ай ҳаматон ҳазорон бор миннатдор, сидқан ташаккур мегӯм. Ай номи модармон, ай номи Абдуллоҷон. Хоб бародаро, дӯсто, апо, хоҳаро, омадем балниса ки дар кор буд, омадем нишон додем бо ҳамроҳи дӯсто. Хоб апа қати, Абдуллоҷон қати, хоб дӯстмон бо кӯмаки мақсад ки ҳамин дӯсто якҷоягӣ бо дастгирии шумо дӯстон омадем ба як натиҷа расидем. Гуфтан ки якде укол боша, чи укол буд, маз буд, ҳамин хел нависондай, назначение кардай. Хоб ҳамира дар муддати 40 рӯз бояд ки пеш аз ҳамин ҷарроҳӣ кардан табобат кунад. Табобат кунад. Хоб апай мо ба як хулоса омад ки дар ин муддати 40 рӯз ҳозир билет айса арзона мега. Бирава кӯдакош ҳаёт карда мега ки хона мерам. Мерам 40 рӯз чӣ мекунем? Табобат мекунем. Агар шид Тоҷикистон да нашид хай боз мегардад баъди 40 рӯз ҳаминҷа. Ҳамин хел апа, ҳамун гапҳо ҳамин хел буд. Дӯстон, айноми апа, айноми Абдуллоҷон, айноми тамоми бародарое ки мақсад саҳмгузорӣ кардан ба ҳамаи шумо апо, хоҳаро, модаро, ако, додаро, ҳар касе ки саҳми худша чи аз кадом хотире ки набошад гузошт, аз номи ҳамин шахсҳо миннатдории хидмат сидқан ва ҳамаи шумо миннатдории хидмат мерасонам. Ташаккури зиёд мегӯм. Айноми апаҷон, Абдуллоҷон, бародаромон. Худо нигаҳбонтон. Бо яке агар равон кардем шид навор мекунем. Фаромӯш кардам сумое ки чӣ қадар ҷамъ шид, чӣ қадар расход шид, иншоалло ба амри Худо пешниҳоди пешкаши шумо мекунем. Бародаро, ин Абдуллоро ай Балинса овардем. Насиб карда бошад. Озина хонашонда мефурӯянд. Расидам уже. Намедонам. Ягон сухан дорен? Ина Абдуллоҷон қади ҳозираша хайрхиш мекунем. То бо билет гирифтанша ба фикрам, то равон кардан. Бо баракат шумо омай хайр мекардиён ман ҳамаи шуморо нигоҳ кунам. Парвардигор бандаҳоша сабаб шид шуморо равон кард, дастгирӣ киян, Худо баракатам кард. Ака насиб билет мегирем, мерем, баъди лечение 40 рӯз ҳама ҷа мекардаем. Мебинем баъди лечение агар шавад Тоҷикистон намекунем, нашавад бо ҳамиҷа мебинем докума ҷобаҷо кунам, мақсад мактабшон ҷобаҷо кунам, бо насиб бошад иншоалло хеле беҳтар шуд. Ташаккур ба ҳаматон дӯстон, ба ҳаматон ки ҳар касе ки саҳм гузошт, ба ҳамаи шумо ташаккур ва худам махсусан айнон бачаҳое ки кӯмак карданд, бо ҳамроҳии мо бо мо буданд, ба ҳамаи онҳо ташаккур мегӯям. Худо нигаҳбонтон. Хай бо мебинем ку бо чӣ гап мешавад. Вақт ҷиғ нашамайли? Туғри, ҳамаш ништяк мешавад. Худо баракатон та, раҳмати калон, рӯи сафед. Ман пага хай шав шуда билет ачик кунем. Хай насиб. Мардора баъди яккай худаш мегирад. Майли, Худо баракат. Хоб, хонатон. Ҳамин либои аптека бидуроен, намҷа прай ку ҳамин ҷода хай. Боз якмон раҳбарат гиран фуромӯш кардем на. Медуроен, ҳамун чек шабад бенубонем беста мақсад. Майли, панотон ба Худо. سلطان غم چشم و چراغم مادر، تنها گل گلزار باغم مادر، بعد از خدا تنها امیدم مادر، من با دعایت رو سفیدم مادر، مادر پرستار دلم، ای روشنی بخش و